салом алайкум дӯстон, бардором ва тамошобини ҳамашаи канали мо. Дӯстони азиз, ҳамакаса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчанд намуди мошинҳои нав-навро ба навор гирифтем ки пешкаши шумо мегардонем. Дӯстони азиз, касоне ки нав ба канал медарон, меҳмон ҳастанд, аз ҳаматон хоҳиш обуна шавед ва подписатсия кунед, лайк монданро фаромӯш накунед, зангонаи каналро пахш кунед, зеро ин ки аз видеоҳои нави мо ҳама рӯза дӯстон бохабар бошед. дӯстони азиз, касоне ки мошин, хона, замин, квартира умуман чӣ маҳсулоте дошта бошед, ҳатман дар номерҳои рӯи экран буда муроҷиат кунед. Дар номерҳои ватсаи мо барои реклама сурати маълумоташро равон кунед. Иншоаллоҳ мо дар навори оянда реклама мекунем. дӯстони азиз, дастгирии канали моро фаромӯш накунед. Дастгирии шумо пешравии канали мост. тамошои бо фароғат наворро то охир тамошо кунед, лайк монданро фаромӯш накунед. дӯстони азиз, як ширкати беҳтарин ва боварҷонро тавсия медиҳам ки ширкати Ака Меҳроб мебошад. касоне ки агар билети хар бошед, авиакассаи худро дорад бардоро, одамони боварҷон ҳастанд, бе ягон мушкиле билетро заказ кунед ва бо дили пур. ин акамон дӯстон дар Москва офиси худашро дорад ва метавонед аз офис ҳам билет харидорӣ кунед. ва дӯстон ногуфта намонад ки ин Акаи Меҳроб границаам мақсад ки мебарад. мошинҳои замонавӣ мебошад. Аз Москва ва Московский област одамҳоро гирифта соқу саломат бо хости Аллоҳ буда ҳуҷҷатҳояшон тахт карда бардор мегиранд, меёрад. чанд сола таҷрибаи кори дорад дӯстон. Бо дили пур занг зад, номерҳош дар экран. марҳамат, муроҷиат кунед. ба ҳаматон роҳи сафед. дӯстони азиз, якумин мошини фурӯшмо ВАЗ 2107 ҳаст ки соли баромади 2006 объем мотораш 1,7 литр, коробка передачи механика, сӯзишвориш гази бензин, ҳолаташ мега беҳтарин. мошин дӯстон 11 моҳ техосмотр дорад, дар ҳолати хуби техник қарор дорад ва қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархи мошини бардор 20000 сомон мега. 4 та баллони нав, мошин каскадраб неста, ҳолаташ беҳтарин. марҳамат дӯстон, телефонҳо барои тамос 929 43 43 43. ба ҳамин рақамҳо занг бизанед бардор маълумоти пурра ва аниқтари мошинро аз худи соҳибаш дастрас кунед. мегузарем ба дуюмин мошини фурӯшмо. дӯстони азиз, як тои дигар мошини беҳтарин ёфтем. краскадар неста, 4 та баллони нав, хулоса 2 моҳи дигар мега тонировка дорад. мошини ВАЗ 2107 ҳаст ки соли баромади 2010, мотораш 1,7, коробка передачи механик, сӯзишвориш танҳо бензин, 4 та баллони нав, дискҳои простой, ҳолаташ беҳтарин. мошини краскадар неста бодро, номерҳои транзит. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина дӯстон 27000 сомонӣ мега. телефонҳо барои тамос 104 25 10 00. ба ҳамин рақамҳо занг бизанед маълумоти пурра ва аниқтари мошинро аз худи соҳибаш пурсида шавед. дӯстони азиз, агар шумо ягон чиз дошт шавед барои фурӯш ва реклама кардан, номерҳои барои тамос 925 060 4211. ба ҳамин рақам муроҷиат кунед. иншоаллоҳ мо дар оянда ҳатман техникаи шумо ё ин ки мошинҳои шуморо реклама мекунем. дӯстон, дастгириро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравӣ мошт. аз ҳаматон хоҳиш, дар омадан зам подписатсия кунед, лайк монданро фаромӯш накунед. як то дигар мошини беҳтарин ёфтем. солаш 98 сола, мотораш 1,6, коробка передачи механик, гази бензин қадим меравад. мошин 3 моҳ тонировка дорад. қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод. нархи мошина бардор 25000 сомон мега. ҳолаташ мега беҳтарин. самбуфер, губкавар пироги, ҳамаш қоидаия. дискош хай десен, дискош полни, шапалоқ, 4 та баллони нав. нархи мошин дӯстон 25000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос дар экранҳои шумо. марҳамат, занг бизанед маълумоти аниқтари мошинро аз худашон дастрас кунед. ВАЗ 2107 ҳаст ки соли баромади 2004, мотораш 1,6, коробка механик, гази бензин қадим мебошад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дар ҳолати хуб қарор дорад. хулоса ягон мушкиле надорад. нархи мошина 20000 сомонӣ мега. мошин краскадар неста, дар ҳолати беҳтарин.
нархи мошин 20. марҳамат дӯстон, савдо кунед, муомила кунед, иншоалло боз савдо мешавад. савдо дар пеши мошин. телефонҳо барои тамос 00 220 8701. ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоти аниқтари мошинро аз худашон дастрас кунед. дӯстон, панҷумин мошини фурӯши мо ваз 21 ноҳафт ҳастад. нав соҳибаш мега аз Русия 1 ҳафта пеш оварда мешавад. солиш 2010, моторш 1.7, хулоса растамош кардаги нест. коробка механик, сӯзишвориш бензини холӣ. мошин мега ягон дард надорад, задаги пустягӣ надорад. пробегиш кам аст, дар ҳолати хуб қарор дорад ва қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. нархи мошина дӯстон 34 000 сомонӣ мега. салон тоза, краскарад нест, хулоса ҳама ҷош нахаду кор мекунад. 4 балони нав, ҳамаш нахадои бодро. марҳамат, телефонҳо барои тамос дар экранои шумо. занг бизанед соҳибша, аз худи соҳибаш маълумоти пурра ва аниқтаашро аз худашон дастрас кунед. дӯстон, як тои дигар ваз 2107, краскаш сирхаётин бодро, рангиш сирх, солаш 92, моторш 1.6, коробка механик, гази бензин қадим мебошад. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошина дӯстон 15 000 сомон мега. касоне ки мега мақсад каравани прасои дошта бошед, ба ҳамун каравани прасои қадим мақсад алиш мекунем, ҳолатиш мега беҳтарин, ягон мушкилӣ надорад. алиш мекунем, хулоса боз даволош сумметӣ. марҳамат дӯстон, занг бизанед, маълумоти аниқтарашро аз худашон дастрас кунед. ва мегузарем ба ҳафтумин мошини фурӯшӣ дӯстон. сош 2006, моторш 1.6, коробка механик, сӯзишвориш гази бензин, дисковаи простой, ҳолаташ беҳтарин, краскадарад нест, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина дӯстон 14 000 сомон мега. фари ақибаш камтар намиҷа десаги мақсад бародор пусидагӣ аст. хулоса салоншам тоза, нахадои мошин бародор. марҳамат, занг бизанед соҳибша, аз худашон дастрас кунед, маълумоти бештарро аз худашон пурсон шавед. дӯстон, як тоя 07 ёфтем, солаш 97, моторш 1.6, коробка передачи механика, сӯзишвориш бензини холӣ. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, нахаду аҷро давод мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 8500 сомон мега. дӯстон, марҳамат, касоне ки агар 07 хар бо нархи арзон харид бошад, дар номерҳоро экран буда 904 00 95 99 ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоти аниқтарашро аз худашон дастрас кунед. ва дӯстони азиз, мегузарем ба нуҳумин мошини фурӯши мо. ваз 2107, солиш 1990, моторш 1.6, коробка механика, сӯзишвориш бензини газ. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина дӯстон 9 000 сомонӣ мега. марҳамат бардоред, мақсад тамошо кунед, мошине ки маъқул шид, аз ҷо саводӣ мешавад, нахаду кор мекунад, ягон мушкилӣ надорад. марҳамат бардор, нархи мошин 9 000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 917 60 2606. ба ҳамин рақамҳо занг бизанед бардор, маълумоти пурра ва аниқтарашро аз худашон дастрас кунед. ва мегузарем ба даҳумин мошини фурӯши мо дӯстон. 07 аст, солаш 2003, моторш 1.6, коробка механика, гази бензин қадим мебошад. қарор дорад дар ноҳияи Фархор.
нархи мошина дӯстон 8500 сомонӣ мега. қарор дорад дар ноҳияи Фарход, дар ҳолати хуб қарор дорад, дискои шапалоқ. телефонҳо барои тамос 907 41 14 61. ба ҳамин рақамҳо занг бизанед бародор, маълумоти аниқтарашро аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиш дар канал подписатсия кунед, лайк кунедро фаромӯш накунед. иншоалло мо ҳама рӯза видеоҳои нав ба нав мошини арзону ва беҳтаринро барои шумо пешкаш мекунем. дӯстони азиз, 11 мошини фурӯши мо ВАЗ 2107 ҳастад ки соли баромадаш 1998 абиё моторшин 1.3 коробка механикаи сӯзишвориш бензини газ 4 та балони нав. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар тарафҳои спитамент. нархи мошина дӯстон 8000 сомон мега. телефонҳо барои тамос 551 16 46 46. ба ҳамин рақам бародор занг бизанед, маълумоти аниқтарашро аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, хайр то видеои оянда. видеои мо дар ҳамин ҷо ба охир расид. худованд нигаҳбонтон бошад. дастгириро фаромӯш накунед. дастгири шумо пешрави мост. мақсад чизе ки комментар бинависед, чӣ хеле мошин дар кортон бошад, ҳатман бинависед. иншоалло мо ҳаракат мекунем дар наври оянда ҳатман пешкаши шумо мегардонем. хайр дӯстон, худованд нигаҳбонтон бошад. дастгири шумо пешрави мост.